Барор 400 харидан. Ина 400 харидан, ина барочо, ина бачо. Ай шумо чанде ака? 707 мегем бо. Ина 707 буда, ина оча бача. Оча бача чанд сум? Оча бача нест, ай Оча бача намео, хай барош очош хурос дигар барош мебуржа очош бой мекунад. Ина. Метане харидор кини. Чандиши така ҷон ё? 850 мегум. Очошон. Ина очошон хати 850 буда ина бачо. Ина бо муомила дошта. Имрӯз камтар и Уяли Сити ай, канали Уяли Сити. О. Салом гу бачаро. Майли ина акам салом гу бачаро. Салом, салом. Мамазмон салом. Ина, майли гап нест. Ин барача чандиши дака? Оча бача 2000 канкен мегам. Ина оча бача 2000 буда бо муомила дошта. Имрӯз борона камтар чишида. Така чандиши така? Така. 800 муомила. Ина 800 буда муомила муомила дошта 800. Такаи калон буда. Ина бачо барои садақа падақа кардан. Ай шумо чанд сум? Ҳа? 900 сум буда. Ина бо муомила дошта. Бози калон 900 сум буда. Барачо чандиши дака барачо? Чанд харида? 800. 800 харида. Калон калон буда 800 харида ёр. Ака оча бача чандиши? Ака ҷон чанд? 1000 сум оча бача ина. Оча метавонем харид. Чандиши? О. Ҳа? Ду. Ҳа. 2000 буда бо муомила дошта қучқари калон калон буда бача. Бозори Ялия. Хеле дидед, бозори Ялия. Оча бача чанд шид ака оча бача? Оча бача 1500. 1500 буда оча бача ина калон буда бача. Ина бигире. Додар дака. Сади буда бача дака. Дакано сади буда. Хурус чанд шид додар хурус хурус? 50 сум буда хурус. Ё чанде ака дака? Чанд сум дакан дакан? 250. 250 буда дакани калон ҷанг мекуна ака? И ай ки ай ака? Ай ки? 30 будай донаш ина бачо. Ина. Ина бачо. 30 сум буда. Чанди шид мурғ ака? 150 сум мурғ буда. Хурӯзи чанди шид ака? 100 буда хурӯзи. Ё чанде макано? Маки. 80 буда ина бачо. Макиёна 80. Суна дигар нест ама. Каптарчо чанде? Кадомуш? Ҳами ҳами. 45. Уш чи? Сиё. 45 40 сум 30 сум буда каптарчо ина. Чанд сум шуд хурӯз дуда? 100 сум бо савдо мешавад. Ина 100 сум буда савдо мешида. Ина бачо. Ох бача имрӯз мурғам кам дуромада борон буд. Видео кардасти ютуб? Барои мурғои 60 сума. Ина 60 сума будай. Барои ғариба салом. Ина кам барои ғариба салом гуфтеста ина. Ҳар бозор ҳаминҷа да савдо мекунад, лекин бачаи зура. Ина бачаҳои бозори ина. Чанд шид ака? Ина 35 будай бачаҳо. Ака я бачаҳо да я салом бугӯе. Салом. Я салом бигӯем. Салом, салом, ишорака амак. Ина. Акай буқа чанд шид? Ака, буқа чанд сум шид? Гулака. Харида на? Килди қарайман yo'q. Ket qarayman yo'q. 9000 буда, харида. Ака буқа чанд шид? Буқа. 8000 буда буқаи калон. Ака буқа чанди шид? Буқа. Не, нарх шуда, барои бачаҳо. Чанди? 5,5 ҳазори буда бачаҳо. Ина бозори Яле. 5. Акаҷон чанди шид буқа? Yo'q, 5 5 200. Ина 5 200 бо бумила дошта бачаҳо. Ина метавонед харидорӣ кунед. Ака чанди шид буқа? Акаҷон буқа чанди шид? 6000 буда ина бачаҳо. Ина харидорӣ кунед. Ина бозори Яле аст. Имрӯз борон аст. Бачаҳо имрӯз борон аст. Имрӯз борон аст барои ҳамин. Ин оча-бача чанд сума яка? Солиш неста я? Ваш қати будай гов. Намедонам чанд буда. Тоғои гов чанд шид? Гов, гов чанд шид? Ина 6,5 гуфта. Имрӯз борон аст камтар. 6,5. Акаҷон гов чанд шид оча-бача? 6000. 6000 буда оча-бача ина бачаш қатия. Бачаҳо. Иҷадаям гов буда ира як пурсед. Имрӯз борон аст. Кам буромадаги чӣ хел буромада. Акаҷон чанд шид оча-бача? Ҳа, тоқая чанд сумай тоқа? Ина 4 будаи тоқаи. Уш чи оча-бача чи? Ина 6 будаи оча-бача. Ина бача шаш. Майла ака хуб. Ина бозори. Яле бача. Ина бачаҳо имрӯз борон ай. Уқа одамам нестай бозорда. Борон задестай ки имрӯз борон ай. Уқа одамам нестай. Бозори дирин ай. Борон задестай, уқа одамам нестай. Ина либоси духтарона. Наврӯзӣ да буромадагия. Ина либоси духтарона атлеса буромадагия. Либоси духтарона. Ина. Ина либоси духтарона. Бачаҳо наврӯзӣ да буромада. Ина барои духтарои. Либоси духтарона. Либоси духтарона. Бозори Ялия. Ина барои духтарои либоса. Дидем дурини бозора. Либоси бачагона, духтаронараам дидем либоса. Либоси бачагона. Ина диден, имрӯз борони сахт шудааста, бачаҳо. Ина, бачаҳо, бозори дурина чанд қатонистем, съёмка кардем. Бозори Ялия. Ина, бачаҳо, имрӯз съёмкара кардем, диде нархи навора. И бозори Ялӣ буд. Касе ки подписаться кардагӣ нестей, подписаться кунен, я лайка бизанен, бачаҳо. Шери нар ана бо мон бошен, бо видеои навро мебурорем. Обуна шавен, лайка бизанен, иждат кунен. Майли, хай, саломат шавен.